салому дуруд бар якоякатон бародарон ва хоҳарони гиромиқадр. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи занҳо аст, яъне дар бораи хислати занҳо. Чанд хислати занро мард дӯст медорад? хоҳарон ва апоҳои гиромиқадр, ин мавзӯъро ҳатман гӯш кун. агар ниме аз ин хислатҳоро дошта бошӣ, дар назди шавҳарат боқадр ҳастӣ. агар не, ҳатман иҷро кун. хоҳар ва апаи гиромиқадр, 17 хислати занро мард дӯст медорад. якум хислат: занҳое ки пайкари дилкаши зебо доранд. хислати дуюм: занҳое ки шарму ҳаёи занона доранд. сеюм хислат: занҳое ки мустақиланд ва гапи мардро гӯш карда метавонанд. хислати чаҳорум: занҳое ки пеш аз хона баромадан аз мард иҷозат мепурсанд. хислати панҷум бошад занҳое ки бо тамкин ҳастанд. хислати шашум: занҳое ки хоксоранд. хислати ҳафтум: занҳое ки кадбонуи хуб ҳастанд. хислати ҳаштум: занҳое ки аз уҳдаи тарбияи кӯдак ба осонӣ мебароянд. хислати нуҳум: занҳое ки ҳаргиз гапи мардро ду намекунанд. хислати даҳум: занҳое ки мушкилоти зиндагиро таҳаммул мекунанд. хислати ёздаҳум: занҳое ки ба ҳаёти беруна аз оилавии шавҳар дахолат намекунанд. хислати дувоздаҳум: занҳое ки бори хонаро бар дӯши мард намегузоранд. хислати сенздаҳум: занҳое ки тақво доранд. хислати чордаҳум бошад занҳое ки ҳаргиз бо мард баҳс намекунанд. хислати понздаҳум: занҳое ки шавҳарро сарвари хона меҳисобанд. шонздаҳум хислат: занҳое ки фармонбардоранд ва хешовандони шавҳарро иззат мекунанд. хислати ҳабдаҳум бошад занҳое ки метавонанд мушкилоти шавҳарро дарк кунанд. хоҳарон ва апаҳои гиромиқадр, ҳадди аққал ниме аз ин хислатҳоро дар худ гирем. иншааллоҳ зани дӯстдори шавҳари худ хоҳед шуд. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.